ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان. Салом, дӯстони азизи ман, хушомадан ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатся, барои комментҳои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Каседе ки наворои ман маъқулай, лайк монен, подписатся кунен, комментария нависен, аз ҳаматон миннатдор мешам. Иҷада запеканка тайёр кардастам. Барои маҳсулотҳои дарунаш мода 3 та картошка, 2 та сабзӣ, 3 та пиёз, 1 та помидор, 1 та болгарский перец дар курай. И запеканкада гӯшт наандохтам, бе гӯштак тайёр кардам. Дар як рӯз 2 маротиба хӯрок тайёр мекунам. Масалан, 1 та хӯроки тайёр кардагим дар гӯшт андозам, 1 таи дигашда намеандозам. Дар як рӯз ҳами як бор авқоти гӯштдор хӯрам, бас шарт нест ки ҳамаи хӯрокҳо бояд ки гӯшт дошта бошад. Шумо хоҳен агар курина як грудка андозен даруни запеканкада. Инам хел ҳамаи ови шӯя реза карда, паприка рехтам болошда, приправаи универсальный, ғурай гашнич, мурч, зира ҳамаш аларашакай, намак, 2 қошуқи дига томат андохтам. Мегирем ҳози омехта мекунем, алараш мекунем ҳамаша. Баъди маҳсулотҳои алараш карда шудан ягон 20 грамм сливочное масло инам хел кубикча реза мекунему, ҳар куҷо акошда мемонем. Кришкаша маҳкам карда ҳами хел дар духовка дар 180 градус мемонем. 1 соат меиста тайёр меша. Ана иҷа аймобайн 1 соат гузаштак запеканка тайёр шуд. 200 грамм сира инаҳа айтёрка гузарондагиём болошда хушрӯ карда мерезем. Бо ҳами хел дар духовка мемонем. 10 минути дига меиста ҳами сиракошки об шудак тайёр меша тамом. Дар духовка мондам 10 минути дига истудак сиракои болош об шудагай инам хеле камтараки сурхак шудагай. ҳози алараш карда тарелкада мебардорам, ужин мекунем ба ҳама иштиҳои таом. бениҳоят запеканкаи бамаза ки хушрӯ мешавад шумонам тайёр кунед. чӣ намуд формочкае ки дошта бошед мешава. Формочка барои запекания надошта бошед дар листи духовка тайёр кунед. Ай приложенияи магазини лента продуктҳои дар Корея домашняя доставка карда заказ кардам. Хлеб гирифтам 2 намуд, шир гирифтам 2 намуди дига, баъд орешки, гречка гирифтам, чи орди макфа, тухм гирифтам 2 пачка. кӯдакҳои ман тухма бисёр мехӯранд. барои ҳамин кай вақте ки заказ кунам бисёр тарак мегирам. вареная сгушонка гирифтам, горошек, салфетка, ухачистка. Ана мин буд хариди ман ай приложенияи лента. ини корзиначада тухмои ҳози ҳамаша ҷо карда холодильникда мемонам. аввал вақто тухмоя шушта мемондам холодильникда, ҳам хеле мумкин набудай тухм вайрон мешудай. баъд айбади ҳами фаҳмидагим ҳами хел мемонам шунаю вақти тухма бирён карданда аввал мешӯям,
қоқ мекунам, баъд тухма бирён мекунам даям хали. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷада интернет-магазини Сабиб Латкия барои шумо тавсия додастам. Магазиношонда шарфу румулои турецкӣ доранд, дубайскӣ, баъд бори Киргизияам ҳастаишона. Доставка тамоми шаҳрҳои Россияда мекунанд. Тоҷикистонам ба фикрам доранд доставка бепул. Каседа ки маҳқул боша, хоҳишмандо, ина ссилкаи группаи ватсапошонаам мемонам, телеграмам. Дароен тамошо кунен, барои худтон харидорӣ кунен. Шарфошонда гап нест, манам харидорӣ кардагим, ҳозир нишон метиҳам тона шарфи гирифтагима. Кадоме ки шаварошон намемонам, масалан группаи ватсап, группаи телеграм дуромадан, номерошона дар рӯи экранам мемонам. Инами шарфа гирифтум ҳами духтара, качествои беҳтаринай, дастиматар буд, камтарагина паи обай, ягон доғ нестай духтаро. Шарфуш турецкӣ будай, качествои беҳтарин. шумоям метунен ки харидорӣ кунен барои худтон. иҷада барои шавҳарон салати свежаи овощной тайёр кардам. Дарунушда помидор, бодиринг, лимон, пиёзи сурх дора, болгарский перец. Ужинда барои шавҳарам хӯроки парҳезӣ тайёр кардастам. Диетическая еда. Дар декча инам хел 1 қошуқ варенье, сливочное масло андохтум, баъд 200 грамм куриная грудкая инам хел реза карда андохтум. Бирён мекунем, сурхак мекунем камтарак. баъди гӯшта бирён карда шудан 3 та почачаи силдирей катинами баргакош реза кардум андохтум, 1 та помидор, 1 та пиёзи сурх, баъд 1 та болгарский перец ҳамаша реза кардуму андохтум. Камтарак намак мекунем, приправа чизе ки хоҳем меандозем дарунушда. ҳами хел газ запаст карда мемонем, кришкаша мепӯшем. ягон 20 минут меиста, тайёр мешава. худаш камтараки сок мебурура. хӯроки парҳезӣ ба маззаҳак мешава. инам хел аймобайн 20 минут гузаштак хӯроки силдиреимон тайёр шуд. тарелкада бардоштум, шаварум ужин кадан. ба ҳама иштиҳои таом шумоям тайёр кунед, маъқул мешаватуна. танҳо барои парҳезиам нестай, ҳамихе тайёр карда хӯрдан гирен, ба маззаак меша. шаварум да силдирей тайёр кардаму куда ин хели стейки мурғӣ пешуда салат кардагим. баъд тарбуз майда кардам, тарбузи сурхаки хушрӯ будай. иҷада бошад дигар рӯзай картошкаи обдурак тайёр кардаги будум шуна куда. Булошта чакаяй.
баъди авқота хурда шудан гелос шуштум додумшона. Иҷада шаҳри Бонӯю Мақсуҷона гирифтум, прогулка бромаде. Бачаҳои колонӣ вапше намебироянд. Мераванд тренировка, хона мебиёянд, дига хуши берун бироишон наметия. Ҳамин фақат то қамо мегардем. Ману мақсуду шаҳри Бонӯ. Баъд ай пеши масалан пиццерия, KFC, бургер ё ки пекарняге гузаштани шаем ба чликуш нишон метия. Мега май ҳамҷа дарорен. Бо неям гӯи ком хе дод мега май ҳамҷа бар гуфта хаба маҷбур медрӯӣ. Хелиҷа дуромадем, хурданӣ гирифтум, худмда як кофе гирифтум, тамом. Мақсуда пирожок гирифтуму баъд чи запеканка. Шишта хурдаест ай треза тамошо када. дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ма, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.